Python ё ки C# мегӯям ё чиян ва ояндаи кадомаш хубтаре ба фикри шумо кадомаш кор меяд? Python ё ин ки C# ё д забони барномасозӣ ҳар намудаанд роли ё ҳархелаҳай дар барномасозӣ. Python яъне дар соҳаҳои машинаи обучение, мисол искусственный интеллект, дар соҳаи data science, обработкаи даниё, мисол дар соҳаи безопасность дар ин ҷо кор меяд. Дар мисол backend разработка дар ин ҷо кор меяд. C# бошад то ҷое ки ман худам мисол медонам дар бозисозӣ бисёртар истифода мешавад. Асоби ина движок ки ба фикрам Unity да. Лекин ман метавонам хато бигӯям барое ки ман опыт надорам дар C#. Ман метавонам хато бигӯям ба фикри ман дар бозисозӣ истифода мешавад C# ва ояндаи кадомаш хубтаре. Нигоҳ кунед, агар ки шумо соҳаи бозисозӣ рафтан мебошед, шумо марҳамат C# бихонед. Агар ки шумо бозисозӣ рафтани набошед, мисол ранги маворӣ, шумо бигӯед